Расман муҳориба дар вазни нимёна. Ҳамза Чимаев бо рекорди 10-0 зидди Гилберт Бёрнс бо рекорди 24 рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273. ин чизро шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт тасдиқ кард. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки доруҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, шумо метавонед доруҳои даркории худро аз ширкати Шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. доруҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбешавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта ташкилоти Open FC акси варзигари тоҷик Фазлиддин Обидовро дар саҳифаи расмии инстаграми худ гузошта навиштанд ки ҷангвари вазни сабук аз Тоҷикистон Фазлиддин Обидов рӯзи 20 март дар шаҳри Казан муҳорибаи навбатии худро мегзаронад. шумо бозгашти ӯро интизор ҳастед, навишта шудааст. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем номи рақиби ӯро эълон накарданд, балки танҳо саҳнаи муҳорибаро, ва аз иҷо фаҳмида мешавад ки Фазлиддин Обидов муҳорибаи навбатии худро рӯзи 20 март дар шаҳри Казан мегзаронад. акнун дӯстон, номи рақиби ӯро интизор мешавем. ҳамин ки маълумот пайдо шавад, мо ҳатман пешкаши шумо мекунем. барои ҳамин дӯстон бо мо бошед ва ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. шаби гузашта маълум шуд ки муҳориба байни Рафаэл Досанос ва Рафаэл Физиев барҳам хӯрд. сабаб Рафаэл Физиев ба бемории COVID-19 гирифтор шудааст. хотиррасон мекунем ки ин муҳориба бояд ки рӯзи 6 март дар турнири UFC 272 баргузор мегардид, аммо мутаассифона барҳам хӯрд. баъди баромадани ин хабар, топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев ба Рафаэл Досанос муроҷиат карда навишт: 77 килограмм, биё ин корро мекунем. Рафаэл Досанос, мо бо ту кори нотамом дорем, навиштааст Махачев. ва Досанос пешниҳоди Махачевро қабул карда дар ҷавоб чунин навишт: 75 килограмм, ман розиюм, навишт Досанос. дар ин суҳбат боз Ҳабиб Нурмагомедов илова шуда навишт ки 75 килограмм танҳо дар Eagle FC. баъдан Досанос навишт: Ислам Махачев, 77 килограмм, ман розиюм, рафтем, танҳо нагрез, навиштааст Досанос. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев ва Рафаэл Досанос ду маротиба бояд ки вомехӯрданд, аммо бори аввал Досанос ба бемории COVID-19 гирифтор шуд ва аз ин муҳориба даст кашид. а бори дуюм боша Махачев осеб гирифт ва ин муҳориба барҳам хӯрд. дӯстон, чӣ хеле ки аллакай ҳамамон медонем, баъди ҳар як турнирҳои UFC ташкилоти UFC рӯзҳои сешанбе рейтинги худро тағйир медиҳанд ва биён мебинем ки дар вазни сабук чӣ тағйирот шудааст. чӣ хеле ки мебинем, Ислам Махачев баъди ғалаба дар муҳориба зидди Боби Грин аз ҷои чоруми рейтинг ба ҷои сеюм баромад. Абенил Дарюш боша аз ҷои сеюм ба ҷои чорум фаромад. Арман Царукян аз ҷои 13 ба ҷои 12 баромад. а Матеуш Гамрод боша аз ҷои 12 ба ҷои 13 фаромад. дигарон боша ҳама дар ҷойҳои худ қарор доранд. дӯстон, ба фикри шумо айни замон Ислам Махачев сазовор ҳаст ки барои камарбанд ҷанга, ё ин ки ӯ бояд боз як муҳорибаи дигар гузаронад пеш аз оне ки бо чемпион вомехӯрад? топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Колби Ковингтон эълон карда гуфт ки ният дорад ки карьераи Хорхе Масвидалро ба анҷом расонад. ман ба Хорхе Масвидал чунон зарар ва дард мерасонам ки ӯ дигар ягон вақт ба монанди пешина намешавад. ман карьераи ӯро ба анҷом мерасонам. ин кори хеле сахт мешавад ва ман муҳорибаро зуд ба анҷом расонданӣ нестам. ман метавонам ки ӯро ба осонӣ ва зуд шикаст диҳам, чунки ман ин корро чанд маротиба карда будам вақте ки мо якҷоя тамрин мекардем. аммо ин дафъа ман муҳорибаро ба раундҳои охир мебарам ва ӯро маҷбуран азоб медиҳам. шояд ки чунин кор дар таърихи UFC бори аввал рух диҳад, вақте ки ҷангвар таслим мешавад ва мегӯяд ки ман дигар ин дарду азобро тоқат карда наметавонам, гуфтааст Ковингтон. ногуфта намонад ки муҳорибаи Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал аллакай рӯзи 6 март дар турнири UFC 272 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, пеш аз муҳориба пресс-конференсияи онҳо баргузор мегардад ва бисёриҳо аз муҳориба дида пресс-конференсияи онҳоро интизоранд.
ва агар ки шумо пресс-конференсияи онҳоро бо забони тоҷикӣ дидан хоҳед, пас биёед дар ҳамин навор 4000 лайк ҷамъ мекунем ва ҳамин гуна мо мефаҳмем ки ин чиз барои шумо шавқовар аст ва ҳамин ки пресс-конференсияи онҳо баргузор гарда, мо дарҳол бо забони тоҷикӣ пешкаши шумо мекунем. 4000 лайк дӯстон, рафтем. Дар канал обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.